ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди адл дар шаҳри Саравшан аз зумраи корхонаҳои азими саноатии вилоят ба шумор меравад, ки имрӯзҳо дар якчанд самт фаъолияти бонизоми худро ба роҳ мондааст. корхонаи истеҳсолии ҷиҳози кӯдаконаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди адл яке аз шохаҳои ин коргоҳ ба шумор меравад. корхона дар як сол то 20 000 намудҳои гуногуни ҷиҳози кӯдакона аз ҷумла 7 намуд мебел ва монанди мизу курсӣ барои муассисаҳои томактабӣ ва мактабӣ, гаҳворак, рахти хоб ва ҷевонҳо барои хурдсолонро истеҳсол мекунад. бояд тазаккур дод, ки коргоҳи истеҳсоли мебели ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди адл моҳи ноябри соли 2024 бо иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шудааст. корхонаи саноативу истеҳсолии адл дар доираи тадбирҳо дар самти саноатикунонии босурати кишвар бо иқдоми соҳибкорони ватандӯст дар масоҳати 3066 метри мураббаъ бо маблағи 1,5 миллион сомонӣ бунёд гардидааст. дастгоҳи таҷҳизоти коргоҳ аз ҷумҳурии мардумии Чин ворид карда шудааст. мебели курсӣ, рахти хоб, гаҳвора, ҷевонҳо ва ғайра, ки асосан барои истифодаи кӯдакон пешбинӣ шудааст, дар бозорҳои дохили кишвар ва хориҷ аз он харидорони сершумор дорад. ҳамзамон ба ин намуди мебел кӯдакистонҳо ва муассисаҳои тандурустӣ ниёзи бештар дошта, коргоҳ дар ин самт фаъолияти бонизомро ба роҳ мондааст. ин аст, ки айни замон мебели курсиҳои коргоҳ дар муассисаҳои соҳаҳои маърифу тандурустӣ истифода мегарданд. дар асоси шартнома коргоҳ имкон дорад ҳаҷми истеҳсолро афзун гардонида, талаботи фармоишгарро қонеъ созад. маврид ба зикр аст, ки рушди бонизоми соҳаи саноат ба кор андохтани иқтидорҳои нави истеҳсолӣ аз зумраи тадбирҳои ҳукумати кишвар ба шумор меравад, ки дар доираи эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат амалӣ карда мешавад. тибқи маълумоти оморӣ, дар 3 моҳаи аввали соли равон дар вилояти Суғд ба маблағи умумии беш аз 8,4 миллиард сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол гардидааст, ки назар ба ҳамин давраи соли гузашта бо назардошти индекси нархҳо 133,3%-ро ташкил медиҳад. аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ҷиҳати ҷалби сармояи мустақим, татбиқи лоиҳаҳо ва барномаҳои соҳавӣ, тадбирҳои мушаххас андешида шуда, ҳамасола маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ зиёд гардонда мешавад, ки ҳадаф таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ ва бо ҷойи кори доимӣ таъмин намудани шаҳрвандон аст. бо ин мақсад ҳамасола даҳҳо адад корхонаҳои нави истеҳсолӣ фаъол гардонда мешаванд. ман ба корхонаи адл кор мекунам, ба соҳаи кафшергарӣ кор мекунам. ман ба ҳамин касбам маъқул. ҳама зан касбаш бошад. барои зиндагии худро ба пеш бурдан як касба омӯхта, вай хонда, вай карданаш наст. мана мо ҳам ҳамин касба омӯхтем, омада мана зиндагиҳомо ба пеш рафта истодааст. таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва саҳм гузоштан дар рушди иқтисоди миллӣ давоми солҳои соҳибистиқлолӣ аз ҷониби бахши хусусӣ тақвият пайдо намуда, пешниҳоди имтиёзҳо ба соҳибкорон боис ба он гардид, ки нишондиҳандаҳои ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босурати кишвар дар маҳалҳо ба таври васеъ ба роҳ монда шавад.